салом алайкум бинандагони гиромӣ, хушомадед ба канали Диққат ТВ. Сархати хабарҳои муҳим то ин дам. вазири тандурустии ҷумҳурии Тоҷикистон аз вазифа озод шуд. боздошти ҳоҷиётгори дорухӯрӯш аз ҳисоби гарон кардани нархи дору 2 лексус харидааст. раёсати вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон дар душанбе дар пай баррасии шикояти шаҳрвандон оид ба гарон кардани нархи доруворӣ 5 ҳолати бо роҳи сунъӣ гарон кардани дорувориро ошкор кардааст. тибқи иттилои сомонаи расмии ин ниҳод яъне Спутник, 5 ҳолат танҳо давоми як рӯз миёни баргузории амалиёти шартии дорухона боздошт шуданд. манбаъ мегӯяд, зимни амалиёт маълум шуд, ки баъди дар кишвар ба қайд гирифтани COVID-19 як гурӯҳ фурӯшандагони доруҳо фазои сунъиро ба вуҷуд оварда бо мақсади ба даст овардани даромади аз ҳад зиёд аз чунин вазъияте ба амал омада бевиҷдонона истифода бурда арзиши лавозимоти тиббӣ аз ҷумла дастпӯшак, ниқобҳои тиббӣ ва намудҳои гуногуни дорувориро бо нархи даҳчанд гарон ба фурӯш мегузоранд. ба иттилои манбаъ, зимни амалиёт ёдгор Бойбобоеви 23-сола сокини шаҳри Душанбе ҳангоми ба фурӯш баровардани лавозимоти тиббӣ бо арзиши сунъии болобурдашуда дар дохили автомошинааш тамғаи Lexus дастгир карда шуд. вазорати корҳои дохилӣ мегӯяд, ҳангоми аз назаргузаронии манзили истиқоматии Бойбобоев воқеъ дар ноҳияи Рудакӣ як қатор лавозимоти тиббӣ ба таври худсохт омодашуда аз қабили 15600 адад дастпӯшакҳои тиббӣ рангаш кабуд ва 88000 дастпӯшакҳои тиббӣ рангаш сафед, ки нархи як қутии он 45 сомонӣ муқаррар шудааст, арзиши онро ба таври сунъӣ то 180 сомонӣ боло бурдааст. ба ин монанд 290 адад ниқоби тиббиро, ки нархи як ададаш 2 сомонӣ тасдиқ шудааст, ба таври сунъӣ боло бурда бо арзиши 10 сомонӣ ба фурӯш гузоштааст. ҳамчунин аз манзили зисти номбурда 59 адад айнаки тиббӣ, 10000 қутии холӣ бо навиштаҷоти сабр барои ҷойгир намудани дастпӯшакҳои тиббӣ, 50 адад қутии бахил, 1000 дона чӯбчаи тиббӣ барои маҳлулгирӣ мусодира гардид, ки арзиши маводҳои тиббии мусодирашуда ба таври сунъӣ чандин маротиба боло бурда ба фурӯш мегузоштааст. гуфта мешавад, дастгиршуда Бойбобоев ёдгор аз ҳисоби ба таври сунъӣ боло бурдани нархи маҳсулоти доруворӣ ба фоидаи муфт ба даст овардааш дар як муддати кӯтоҳ 2 автомошинаи гаронарзиши хориҷии тамғаи Lexus RX 350-ро харидорӣ намудааст. вазорати корҳои дохилӣ мегӯяд, ӯ ҳамчунин ба зиёрати хонаи Худо мушарраф гардидаасту ӯро ҳамчун ҳоҷиётгор эҳтиром мекарданд. дар идомаи амалиёт ҳамчунин Алиев Файзуллоро, ки ҳангоми ба фурӯш баровардани доруи Арбидол, ки нархи як капсулаи он 40 сомонӣ муқаррар шудааст, арзиши онро ба таври сунъӣ боло бурда дар вақти фурӯш бо нархи 250 сомонӣ дастгир шуд. ғайр аз ин, номбурда 91 адад ниқоби дуфилтраи 20 сомонӣ арзишдоштаро 40 сомонӣ ва 19 адад хилати тиббии 110 сомонӣ арзишдоштаро 220 сомонӣ ба фурӯш гузоштааст. ҳамчунин дар доираи амалиёт кормандони милитсия дар 2 ҳолат аз дорухонаи ҷДММ Орион Фарм ва ҷСП Азизвако дар маҷмӯъ 95 капсулаи Арбидол миқдори зиёди доруҳои Бадферон, Анаферон ва Циклоферонро мусодира карданд, ки нисбат ба арзиши аслиашон чанд маротиба боло буда ба фурӯш гузошта мешуданд. вазорати корҳои дохилӣ мегӯяд, нисбат ба нафароне, ки даст ба қонуншиканӣ заданд, маводҳо барои оғоз кардани парвандаи ҷиноятӣ тартиб дода шуда дар баррасӣ қарор доранд. хабари дигар, Насим Олимзода, вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Тоҷикистон аз вазифааш барканор шуд. фармони раисҷумҳури Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ин бора санаи 5 май содир гашта, дар он гуфта мешавад, Олимзода Насим Хоҷа бо сабаби ба кор дигар гузаштанаш аз вазифаи вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Тоҷикистон озод карда шавад. тибқи иттилои дафтари матбуотии президент, ҳамакнун ба ҷои Олимзода ба курсии вазирӣ Ҷамолиддин Абдуллоев менишинад. Ҷамолиддин Абдуллоев дар гузашта роҳбари муассисаи давлатии Маҷмаи тандурустии Истиқлолро ба зимма дошт. ҷамолиддин абдуллозода дар ҳоле вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Тоҷикистон таъин карда шуд, ки марзии коронавирус дар кишвар бедодгарӣ мекунад ва теъдоди гирифториву фавт рӯз то рӯз афзоиш меёбад. ташаккур барои диққататон. агар навор маъқул шуда бошад, подписатсия кунед, лайк монед ва тақсим кунед. феълан ташаккур. хайр, худоҳофиз.